ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. ҳамватанони азиз, шуморо бо фарорасии моҳи шарифи рамазон табрик менамоям. дар ин моҳи шариф аз даргоҳи худованд ба ҳамаи шумо қабули ибодат, мағфирати гуноҳон ва раҳмати аллоҳро таманно дорам. бигзор дар ин рӯзи фархунда ҳамаи умеду орзуҳои нектон ҷомаи амал пӯшад. ризқу рӯзии фаровон ва дастархони пурфайзу пурбаракатро хоҳонам. худовандо ҳамаи ғарибонро ба сари баланд, ба тани сиҳат, ба пеши падару модаршон бар бигардон. сад меҳру вафо миёни дӯстон бошад, дӯстони маро худо нигаҳбон бошад. ин навори мо навори чанд рӯза аст дӯстони азизам. камтарак барои табрикот дертар шид. барои ҳамин дӯстони азиз хай табрикоти мара қабул кунен. барои рамазон хонаро генерални уборка кардам. барои ҳамин вақтам набуд. хай имрӯз ина корум сабуктар шид ва хостам баҳри шумо як навор тайёр кунам. ба ман як-ду комментария нависонданд хоҳарҷонои азиз. яктишон нависонданд ки мақсад ана шумо ҳамаи документотона худтон давутоз кардем ё ки посредник қатӣ. рости гап 2 солаи ман барои документом давутоз мекунам. ягон бор ягон посредника пешаш нарафтам, барое ки пеши посредника мерай ки худат давутоз мекунӣ документора. барои ҳамин ман худам давутоз кардам, ягон посредника пешаш нарафтам. ягон ҷои қиynӣ надорад дӯстони азиз. мисол мерен пеши перевод паспорт мекунанд, духтаро мешинанд дар ҳамуҷа. пеши ҳаваё мерен, худшон ҳам мара меган. мисол основани паспорт супоридана нақл мекунен ва ёда ана ваё ҳамаи папкара худшон тайёр мекунанд. ягон посредник дар кор нестай. дар иҷа боша камтарак хамири питса тайёр кардам барои саҳармона. ва я ҳамин комментария хостам дар ҳаминҷа ҷавоб бигӯм, барое ки як комментария бовар кунед, намедонам қариб 10 кас савол дода буданд. ана хоҳартон чӣ хелай, хоҳартон чӣ ҳол дора, дугонаш рафт нарафт. хоҳари ман қатъӣ ана бохчонаш дугона шидиян. ҳар душон ози магазино меран барои кӯдакошона пӯшок харид. ана прогулка буромада истанд ҳар душон қатъи кӯдакошон. дар қисмати ҳар душон ха ҳамин рӯзо будааст. барои ҳамин ба фикрам ҳар душонам дар тақдиршон тан додану ҳамин хай муросо кардан. хай муросо кунан ҳамиш хубай. ай ҷангу ҷанҷолда ҳамин корошон хубай ки мисол хай рафтуомад мекунан. дамо беҳад ҳаво хунукай зимистон омад. барое ки ҳамин чанд рӯзай барф борида истай, берун буромада намешавам. я ваҷа барф шидай беруно. барои ҳамин ман фақат корубори хонама кардам. шавҳарам ки ай тоҷикистон омадан давҷо аллакай ҳаво гармай. шавҳарам мегӯяд кай ҷа баҳор мешида боша, ҳаво гарм мешида боша. гуфтам ҳоли тобистон шава ба иҷада баҳор мешава.
дар инҷа боша питсаи мо ҳам тайёр шид. беҳад тӯнука ки хушрӯ омад. ба фикри маззашам бомазза ҳай. дар инҷа боша ана салат тайёр карда истам. салати дӯстдоштаи шавҳарам, чӣ хеле ки медонен зимистон фақат ай ҳамин салат мехӯрем, не ки имрӯз камтарак болгарӣ хушк кардам. дар магазини қишлоқ мон кабутӣ наёфтем. ана светофорам рафтем, магнитам рафтем, набудай. барои ҳамин бе кабутӣ салат кардам. салатак надохтам, питсадаам надохтам. хаеҷ гап не, бе кабутиам мегзара. ید مبارک هدیه رب تبارک بر شما، عید فطر آمد مبارک بر شما. مظهر توحید و ایمان آمده، مؤمنان را عید مهمان آمده. یک ندا آید برای مؤمنان، مژده بخشش ز سوی آسمان. روزداران آمده عید سعید، آن که باشد بر دل مؤمن نوید. روز ایثار است و روز تهنیت، روز تبریک است و روز تسلیت. تسلیت بر روز خاران می شود، تهنیت بر روز داران می شود. عید فطر آغاز فصل بندگی است، تا بشه فضل خدا بر زندگی است. ای که هستی طالب احسان رب، باز آ در وادی رضوان رب، باز آ در وادی رضوان رب. عید مبارک هدیه رب تبارک بر شما، عید مبارک هدیه رب تبارک بر شما، عید فطر آمد مبارک بر شما. مظهر توحید و عید مبارک